салом алейкум тамошобинон ва ҳаводорони канали мо. Имрӯз мо дар бозори Корвонем. ҳафтум дарвоза бозори Корвон, бозори нав сироғ мекунем. ҳаминҷода боз мо барои шумо кардигано, шубоҳои беостин ҳамиро абзор мекунем. ин аё истеҳсоли Ӯзбекистон, стили туркӣ, стили Истанбул. Стили Истанбул қати гуфтагия. Иё чандан ака? Дона чандан ака? Ака, иё дона чандия? Чанд? 300 сомон ина нархи донаш будастай. Размерошон ай чанд то чандай? Ай 48 то 58. Метоне ки апои бузбалам айра марҳамат када шумо бигирӣ. Айнаҷада бо сар мешава, иҷада бо беостино шахсай. Иҷада бо ҳаст шубои беостини чанд расидка дора? Якчанд расидкош бо ҳастанд. Шубои беостин. Нархи ё чанда ака? Нархи ё? Инаи шуба чӯ? 300 сомон. Айнаҷада бо ҳастай кардиганои калонтар то размери 60 дорам, то размери 60 дорам. Ё нархшон 250 сомонӣ. Ишам стилош ариза. Ая таразмери 50 тевко дастим, 50 52. Ай сарф дагид. Тез чиёшон алиш меша. Ҳоз якар конкуренсия ки сахта. Тез алиш мекунам. Моделошона ба дизайнашон дига хел мешава. Ина ин дизайнш дига хела. Ина бинед пешш бо кам тарак пашм дора. Мех дора. Ана ҳач шад шумо дигар абзор мебинед касе ки дар намай дуртар мегиям. Шумо метонед ки бибинед. Ана безрукавка ки мебинен нисбати дига безрукавка ғафстарай. Дар бозор бисёрай безрукавка бисёрай. Ана барои апои бузбалам ҳастай инаи ғафсай. Паш хеле мех надорад, не ки ғафсишда ғафсай. Баъд капшон дорад. Капшон дорад. Ана пуштишда ина хеле сваровскати ороишотш аҷоибутай. Намай дуртар мегирам. Шумо бибинед. То размери 60 пушора апои бузбаламда ё мешаванд. Бишкек 350 сомон нархш. Касе ки метона харидорӣ када гап мезана. Инаҷа кисошам нағз будаст. Аҷоибот ина беостин. пуштиш анамхел. И бори новинкай касе ки ами тез мегира, намегира уже сразу тамом мешава. Барое ки чизе качество дорад сразу мегирам. Ғафсишда беҳад ғафсай. Ина пеш бохушутар ай дурам гирифтам шумода. Метонем ки сразу биен харидорӣ кен. Ҳамиам дар бозори Корвон, ҳафтум дарвоза бозори Корвон, бозори нав ай тарафи Тило бозор миен. Дуюм рияд ки омаден чорум рияда ҳами чиз аст. Бо новинкаҳо чи апа? ҳозираш дамияй баъд инаи и чанда апа? 280 сомон. ё ҷидо мешавана? ё ҷидо намешавад дастан остинош ҷидо намешавад, не ки фасонак. То размери чанда дори апа? То размери 54 великана. Ҳами инаиш ҳаст. Я бор дига меқапшапам хели шур бинанаш. Ина поёнаш ҳам ороишот мех дора. Остиношам аҷоибот. Нархи дона чанд гуфтӣ? 280 сомон буда. Касе ки заказ мекунад марҳамат гап мезана, мо даставка дорем. ин чизаки ки шумо мебинед ё нархшон 230 сомон. 230 сомон ҷайрон буда. То 48 баъд ҳаста ё безразмерни стандарт барои арӯсако. нархшон 230 сомон. Када мегирам. Размери калон размера ай без капка. Чеш ҳастай. Ай чиран. Апа чико кунем? Бо ҳастай. Кисошам мехдор барои арӯсако 230 сомон. Ёш бо
Acayip بود. Şiş kışlar kadar yani. Sangur. Sofras kaldırı kadar ya. Marhamat gavizana. Dışarıda sis yamuni. Ne çizakları kılıçmamı bilin. Našem dışarıda sis yamun. Dışarıda sis yamun. Cayron budak. To 48 bat. Hasta iyo bezrazmerný standard. Standard برای عروسکو. Našem dışarıda sis yamun. Fark edemekiyorum. Biraz öyle kalın razmeri ay bez kaptı. Şiş hastay. Apaç kokuyum. Bu hastay soşan mekhdor برای عروسکو 230 سوم. Niyoş bu acayip بود. Şiş kışlar kadar yani. Sangur. Sofras kaldırı kadar ya. Marhamat gavizana. Dışarıda sis yamuni.